тамошобинон, хуш омадин ба канали Арзанда. Ба фикрам дар ҳар як хонаи катбонаи тоҷик тафтон ҳаст, яъне духовка ҳаст. ман мехоҳам ки 5 рӯз 5 намуд хӯроке ки дар тафтон тайёр мешавад тайёр кунам. ва рӯзи аввал мясо по-франсузски тайёр мекунем. маҳсулот барои мо ба мо лозим аст: гӯшт, картошка, грибы, помидор, панир, майонез, намак ва каме ана ҳамин намуд тимьянро. намак кардем ва мемонем ки акнун каме истад ва дигар маҳсулотҳоро низ тайёр мекунем. маҳсулотҳоро тайёр кардем. акнун ман ана ҳамин намуд лист дорам ки ин барои як бор истифода бурдан аст. дар дохили ҳамин ҳамаи маҳсулотҳоро болои ҳам мечинем. тамошобинони гиромӣ, акнун хӯрокро ба 180 дараҷа гармӣ дар муддати 30-40 дақиқа тайёр мекунем ва баъд дар охир панирро ба болои хӯрок мепошем.
тамошобинонди гиромӣ, хӯроки мо ҳам тайёр шуд. Ин намуд хӯрокро ман бори аввал тайёр карда истодам. боварӣ дорам ки шумо низ аз уҳдаи тайёр кардани ин намуд хӯрок мебароед ва ин намуд хӯрок ба шумо писанд меояд. ба ҳамаи шумо иштиҳои соф, дили соф, сиҳату саломатӣ хоҳонам. хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.